салом дӯстон, айни замон дар кӯчаи Маяковский қарор дорем, назди маркази Ош. Дар инҷо маркази Ош, боғи Мироненко ва аз ин тараф бошад ба тарафи дасти рост равем Правсоюз, ба тарафи дасти чап автовокзал. Хонаи фурӯшии имрӯз замон дӯстони азиз дар хафои боғи Мироненко ҷойгир аст, назди мактаб. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. дӯстони азиз, дар ин ҷо боғи Мироненко, ман ҳамин мактаб мебошаду, ҳамин блок мебу Хафонгиш. дар ин ҷо мактаб аст ва худи бинои истиқомати дӯстони азиз аз 4 ошона иборат мебошад. Хонаи фурӯшии имрӯз замон дар якум ошона ҷойгир аст. Ман ҳамин хона мебошад дӯстони азиз, аз ду тараф тиреза дорад ва аз ду тараф боғча дорад. тамошобинони гиромӣ, ман ҳамин тарафи пеш мебошад, ман тарафи хона, ин боғчаи хона ҳаст. боз аз қафоям боғча дорад. ҳозир нишон метиҳем. ва ин боғчаи қафои бино дӯстони азиз. Инам сарҳадаш ман ҳамин хел мебошад дӯстони азиз. Метавонем дар ин ҷо катан монем. Инам аз ҳамин хона ҳаст. тамошобинони гиромӣ, марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ. се хонага бо масоҳати 60 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои советӣ. худи бино аз 4 ошона иборат аст. кӯчаи Маяковский мебошад. наварбона ҳатман то охира тамошо кунем. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълом мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем дӯстони азиз. дар ин ҷо ҳоҷатхона, ҳамом, якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра ва дар ин тараф бошад ошхона дӯстони азиз. ҳамон дӯстони азиз, дар ин ҷо меҳмонхона, хона бо ҳама чизу чораш фурӯхта мешавад. аз беғарзи ман ҳамин қолин дигар ҳама чизош меистад. дар бино отопление ҳаст, кор мекунад ва ҳама тирезаи хона панҷара дорад дӯстони азиз. тирезаи хона аз ду тарафи бино нигоҳ мекунад. ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб аст. ва ин бошад сеюм ҳуҷра. дар сеюм ҳуҷра чӣ хеле ки мебинед, балкон аст дӯстони азиз ва ин дари тақхона мебошад дӯстони гиромӣ. тақхона дароз аст то ошхонаи рафтагӣ. ва дар ин ҷо дӯстони азиз ошхона. хона бо барқ бо оби доимӣ таъмин мебошад. шумо метавонед хонаро харидорӣ карда дар ин ҷо баъзон ҳамчун як ҷои мешитагӣ кунед дӯстони азиз. нархи хона бошад 750 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ҳар ду рақам ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад ва дар хона боз Wi-Fi ҳам ҳаст. марҳамат дӯстони азиз, аз номи каналмон занг зада. дар наздикии хона дӯстони азиз ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад, аз ҷумла якчандта мактаб, боғчаи кӯдакона, боғ, тарабхонаҳо, мағозаҳо ва дигар чизҳои даркорӣ ҳамашон дар наздикии хона қарор дорад. минтақаи беҳтарин мебошад, ноҳияи Сино. худи мактабам дар назди бино ҷойгир аст. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.